ассалому алайкум тамошобинони канали маъмур аз яхш омадем ба канали мо. имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи ёвон, вилояти хатлон, деҳаи бошқайнар. аз Россия бародаро, хоб ғуноҷинои швед, гӯҳҳои буғузи швед, гӯҳҳои ангусти буғуз, буқои ангуст, буқои швед нахел калон калон. Фақат ҳамин пародаҳои тозаш чиста шведский парода племенной омодагӣ аст бародаро. хоб дар аввали видео гап зада мегзарем бародаро. хоб касоне ки харидор аст, имконияти омадан дорад, бемалол биёед нахед бинед чӣ хел шведҳои базебазеб зур омадагӣ аст. инора овардан худ ба худ намешавад. ҳамира ба ҳаққи ҳам бародароне ки соҳибкор дуо карда монем ки ҳамин корошон осон шававу тез ҳам хел моло биёра, мол чӣ қадр бисёр биёра ҳамин қадр арзон мешавад. нархошон иншоалло сабукай бародаро. хоб гоҳҳои буғуз аст, хоб нахел айширский, ангустои буғуз, шведҳои буғуз, нахел чорни пёстр ҳаст. нархоша ҳам маша гап мезанем. хоб касоне ки имконияти омадан надоранд, бемалол метавонем бо ай телефон заказ кунем одамои боварияй. хоб нархошон иншоалло сабукай бародаро. ҳаминора бозор мерем, ай 30 кам гап намезанам. дар байни моло дутаи сетам хел буқои тоза шведи расидагӣ ҳаст. авё 3 моҳай мумкин ай 3 моҳам зиёдтарак шидагиай, дар байни ҳамин ғуноҷино гаштагиай. иншоалло ҳамаш ҳисоби бордор шуда, яъне буғуз шуда омодагиай. бо мебинем хитон. хоб ин ғуноҷинош буд. ҳозир ӯжада бародаро дута бо шведи буғузи наздик ҳаст. калон ҳозир рафта ай пеш вайёрам сёмка мекунем. ана акнун майда мегзарем нархош. хоб нархош буқои ангус, буқои швед сар мешавад ай 22 000 сомон то 25 000 сомонира. боз муомила дора, даставкашам вақти савдода маслиҳат мекунем қати соҳибошон. баъд ҳастаи ғуноҷинои шведи тоза, иншоалло ки аксарияташ буғузанд, дар байнашон буқоҳо гаштагиай, буқои калон калони тоза шведӣ. хоб нархи ғуноҷинои швед ай 23 000 сомонӣ то 27 000 сомонира. нархошон иншоалло ки сабукай бо муомила дора бародаро. аҳамият тен ки одамое ки бозорода мегарден як бор дуромада интересоват кунед анамино чанд қайда бозор. нархаш иншоалло ки сабукай, нархҳои бо инсофона. баъд ҳастаи гоҳҳои буғуз. гоҳҳои буғуз сар мешавад ай 27 000 сомонӣ айширский, баъд ангустои буғуз, баъд наиҷа дута буғузи шведи тоза аст ай 27 то 47 000 сомонира. муомила дора, бо даставкашам маслиҳат мекунем. иншоалло ки бисёртар мол бигирем, даставкашам бепул карда метиҳад. хоб якта дига буқачаи швед аст, вай хитон отдельно нархоша маслиҳат мекунем. як хулосада меоем қати соҳибош. ҳозир мо ҳаракат карда якта ай байни моло гашта бо хушрӯтар шумода нишон метиҳем. дӯстони азиз, анаи бошад дута шведи буғузи наздик гуфтем ку анаи ударник шамияй ҳамин 47 000-аш ҳамия бародаро. буғузи наздик, гови бақват ҳам хел молора. ин бародаро 70 000 80 000 намемонад. ҳамагӣ 47 000 сомон. буғузи наздик, гови аҳл, хурдан пурдан ҳама тарафа гарантия. хоб анаиш дуюмшай барода иш камтарак ва иш дуртарак буғузи шолӣ. ирам неке нав сина када сар кадагиамана пистоноша хушрӯ. аҳамияте иншоалло ки шири хушрӯ метиҳамана. шведи тоза ай Россия овардагӣ. марҳамат кунем бародаро. гоҳҳои буғуз ай 27 то 47. дигароша ҳамаша нархоша гуфтем. марҳамат. дӯстони азиз, яктаи лайкора фаромӯш намекунем ба хотири намхел пародаҳои тоза
молҳои хишзод. хоб баъд ин видеоро ҳатман ба касоне ки буқои ангус бисёр кас суроғ кардагиа шахсан занг зада қуноҷинои швед пурсидагиҳо ҳаст, гоҳҳои айширский пурсидагиҳо ҳаст. Мана марҳамат ҳаракат кунед. Агар шумо ҳам нагирен, ҳатман ҳамин лайкҳоро бигзорен ки видео бисёртар паҳн шава, ба соҳибош бираса. Шумо ҳам ки нагирен, дигарро бигиран, иншоалло ки вақт чӣ меяд шумодам насиб мекунад ҳамада. Машалло шведҳоро бинед. ҳатман дар комментарий машалло нависта монед. касоне ки ай шведҳо мол карданиян, ина марҳамат. баъд буқои ангус бисёр кас суроғ кардагиай, шахсан худумдан бисёр касо занг мезананд. буқои ангус дар кор гуфта, ина марҳамат. буқои ангус, анаи буқачаи шведи тоза. хоб, анаи буқай, анаи ишам буқаи бародаро. хоб, барои бордоркунӣ ҳамино гаштагиай. анаи бо ангус буқай, ишам ангус мана. бо айсар баровардасе ҳамаи ғуноҷинора аяла бо хушрӯ бинед. хел ғуноҷинои базеб тоза шведӣ. ва як масъалаи дигар дӯстони азиз, ҳамин аввали моҳи рамазон буд, якчанд кас занг зад, ҳамин рекламое ки дар инстаграм мебурояд, $3.5 35 сомонӣ ай Беларусия мо мол оварда метавонем гуфта реклама биромадеста. Чанд кас занг зад, гуфт сум гузарондем, дига гумшидагиай, иқа сумша мегиранд, бо мега ишта дар кора, бо мепартоянд, ҳамхел мошеннико майда майда сумошона канда канда ахир гум мешаванд. Якчанд кас ҳамхел фреб хӯрдагиай. аз барои ҳамин чизое ки ҳар чизе ки дар инстаграм мебинед, бисёртар инстаграм реклама қати мебурояд, ҳавоёда фреб нахӯред. ина молҳои наличи омадагиай. ҳаракат кунед, ина наличи омадагиёро бигирен, фреб нахӯред, шутобе. якчанд кас занг зад, як модар буд. апохӯаро бисёртар ҳамхел фреб хӯрдестанд. аз барои ҳамин эҳтиёт шавем бародарон. мана ҷойш аниқ, соҳибаш аниқ. биёед ва бемалол бигиред, нархошам созай бародарон. барои молкинаи ғуноҷиноро якта якта гирифта хонада парфта мемонем. иншоалло ки 7-8 моҳ пас говӣ ҷӯшои швед мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран аст бародаро. як бор дига суроға ноҳияи ёбон, диҳаи бошқайнар. дар экран яктаи дутаи номер мемонем. телефон ватсап 24/7 кор мекунад. иншоалло имошам ҳаст, ташкил мекунад. бемалол омода савдотонро кардан бигиред. баъд ҳамин видеора ба касоне ки ҳамхел пародода завқ доранд, набояда роҳӣ карданам фаромӯш накунем бародаро. робинора ки ба фирм ки ҳамаша хушрӯ нишон додем, нархошам гап задем. буқои швед, буқои ангус нархошон ай 22 то 25 000 сомонира. хоб, ғуноҷинои швед ай 23 000 то 27 000 сомонира. баъд говҳои буғуз аст, нафе чорнопёстр, айширский аст, хел сименталои Россия. баъд дутаи дигар хел шведои бақвада аст, буғузи наздик, ҳозир ай пеш рафта нишон метавонем, ва ё ай 27 то 47 000 сомонира. бемалол омода мегирад. яктам хел ай ҳама базеби базем хел буқачаи швед аст, ва иша савдоша отдельно мекунем бародаро. мана марҳамат. кассе балечкои швед буд, ҳаракат кунед. хоб дӯстони азиз, навора дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. кассе видеоро то ҳамиҷаро тамошо кард, дар комментарий рақами 30 бинависен, чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмем. баъд лайкҳоам аёд набурояд бародаро. ҳатман ҳамин группаҳода роҳӣ кунед. группаҳои қишлоқаи ҳамсинфҳои ҷамоат як ҷое боша роҳӣ кунед. ҳатман саломат бошем бародаро. ҳамада барори кор касе гирифт барака ёба, хонаш пурри говмоли зотӣ шавад.